Ассалому алейкум, бародарони азиз. бинед ки модар чӣ қадар қадри баланд дорад, чӣ қадар дар ҷустуҷӯи фарзандаш аст. бародарон, қадри модар бидонед. айё модар, ту бошӣ хор намешам, ҳазор дардам расад, бемор намешам. агар бошӣ канорам, модари ҷон, дар ин дунё дигар афкор намешам. модарҷон, туро дӯст медорам. ахтарам, гавҳарам, ёварам, ҷон модарам. ахтарам, гавҳарам, ёварам, ҷон модарам. ғамбарам, шаҳбарам, модарам, ҷон модарам. беҳтарин дунёи ман туи ватарам. синаи пурмеҳри модар то абад осуда нест. қалби ӯ дар зери хокам ёди фарзанд мекунад. подписаться ро фаромӯш намекунем бародаро. боқӣ дар паноҳи аллоҳ.